Ба YouTube канали Таҷик Шоу Kids обуна шавед ва аз суҳбат бо кӯдакони ҳозирҷавоб ҳаловат баред. Бессонною мама потихоньку всплакнет. Как там дочка, как там сынок ее? Лишь под утро мама уснет. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама жизнь подарила, мир подарила мне, тебе. Так бывает ночью бессонною. Наше горе, беда. Мама самый лучший, надежный друг. Будет вы рядом всегда. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама жизнь подарила, мне мир подарила, мне, тебе. Так бывает ночью бессонною. Мама потихоньку ложится. Мама еще вставает умываться ты. Мама, мы любим тебя. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама жизнь подарила, мир подарила мне, тебе. Офарин, зӯр, беҳтарин. А анча русиям нағз-ку, русиям гап занеме. Полностью на русском тоже, да? Отлично разговариваете, молодец, у вас прям есть талант, да, петь песни. Да. Может, есть желание там поступить в музыкальную школу, да? Кем вы хотите стать, когда станете взрослым? Кем станете? Я стану это боксером. Боксером, да? Ходите на там в зал? Да? Да? Уже есть какие-нибудь там титулы? Да. Стали чемпионом? Да, стали. Я иду в садик. Да? Йогурт чӣ? Йогурт? Зӯрми? Это кушотями? Хӯрда, хӯрда. Зефти. Кадомиш кушотя? Инҷанда гӯед, мана айн ваяша. Клубника дораш? Клубника. Инаш малина дор даст. Кадомиш? Малина. Айнаша? Клубника ча дораша? Гап нест. Гӯед, йогуртои шинохтидми, йогурти куҷо? Йогурты? Магазин? Ма йогурти магазин. Не, фирмаш куҷо? Фирмаш, фирмаш. Филмаш? Вай. Филмаш а телевизор? А телевизор реклама Маш, мекунад? Маш мой ва телевизионда дидам. Ҳа, худаш мана а телевизор мебинед. Келин Пошо, келин- Ке мебинед? Келин Пошо дидам. Келин Пошо дидид? Чӣ хел шудааст? Зӯр. Зӯр шудаастми? Куҷоҳош эстон монд? Келин Пошо, Келин Пошо зӯр, ҳа? Келин Пошо зӯр. Келин Пошо худаш зӯр. Келин Пошоам иштааст, хона гӯед. Хона пылесос каде, масал каде. Мана йогурт гиред. Хӯрда, хӯрда ба ҳазуран шарм надоред. Хунук неме? Гарми он дост. А Келин Пошо чӣ хел шудааст эко? Келин Пошо зӯр шудааст, нағз шуда. Аз сараш чанд рӯз, яъне як рӯз бигӯед, чанд бор мебинед шумо? Чанд рӯз? Як рӯз ба яъне чанд бор кино мебинед? Панҷ. Панҷ бор. Камаша? Ҳама бачаҳо хел гӯед. Он рӯз гуфтам, камаш гӯед, як 15 бор мебинанд дигам бача. Шумоам хел? Айзод шудагист? Айзод шудагист дурнаш? Куҷоҳош айзод шуд? Келин Пошо рафт, потом рафт, вай брат сынок аш вай ҷанг кард. Бувай домод, а? Домод. Домод ҷанг кард, а? Дедош ҷанг кард писараше. Кабза яхти яхти хӯрдааст хони Келин Пошонда. Хони келин мерафтан, а? Хони келини кушон халдеркан колбаса дасте. Колбаса бо вай гуфт, ина хона монда мехонем. Потом Кино мондан бо бихтиш. Нагӯед, шӯрбоча тайёр шудагӣ набуд, ҳоле? Шӯрбоча ҳоле тайёр шудааст буд? Асон? Асон. Чӣ шумо? Ман? Саломатиён нағзми? Худтон дурустми? Коро чӣ? Нағз. Зӯр меамаш? Нағз тайёрида омдедми? Таҷик Шоу Кидс мерам, мерам. Анча поёндами? Чанд вақт пойдед? Чанд? Чанд сол? Чӣ қадар гузашт, қадар? Чанд вақт пойдед? 10 моҳ поёндам. Ҳар рӯз мебинед Таҷик Шоу Кидс? Телевизор маъқул шумо? Маъқул. Номи худтон чи? Номи ман Юсуфҷон. Юсуфҷон, чанд сола шумо? 6 сола. 6 сола. Гап нест, Юсуфҷон. А куҷо омдед шумо? Акҷо Ачкалз. Ачкалз. Зе тайёр ка омдед, ман бигӯ, зе тайёр ка омдед? Тайёр кара вай шерма. Шеър тайёр ка омдед? Шуд, гап нест, яктами шеъртон баланд ка гӯед ҷавоб. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама жизнь подарила, мир подарила, не тебе, так бывает, но Шӯрбочам хуштон мишумай? Шӯрбо, ҳа? Шӯрбочаш. Шана. Шӯрбочаш. Ҳамин гӯед, 8 март ид будааст, а? Чӣ хел ид вай? Ид? Ид вай. Ид праздник. Ид праздник, ма. Да, Ма. какой праздник? Праздники вай, день 8 марта, Да. бо солдатский. Не, солдатский ш дига ку. Солдатский ш чандум буд? Чанду? А, 20, 23 февраля. А, 23 февраля. 8 март иди ким будааст ку? 8 марта, 8 дней это праздник, 8 дней это 8 марта. А, 8 марта это праздник мам, да? День матерей. Так? А вы что-нибудь подготовили своей маме? Там какой-нибудь сюрприз или подарок? Сюрприз это я приготовила букет. Букет, да? Это сюрприз, да? Ну, громче, громко не говорите тогда. Она услышит. Да? А еще что? А еще что? Еще сделала это конфеты, Конфеты? цветы. Молодец. Потом 8 марта подарите, да? Как вам йогурт? Йогурт? Вкусный? Да. Продукция молочная раз такая вкусная, да? Да. Клубника. Клубничная, да. Еще есть там вот такой сокчик. Да. У меня есть трубочка. Вы, значит, любите, да, йогурт? Я вам тогда вот подарю от компании вот «Молочная радость» вот в эту коробочку. Это с я, на, йогуртами. это я на телевизоре видел. Да, вот в телевизоре. И здесь вот вживую видите. И с собой возьмете, да? В подарок. И еще вот эту кружку. Будете с ним чай пить, да? Вот и кружка вам тоже. А вот женщинам, по-вашему, что больше всего нравится? Вот в честь этого праздника, что нужно дарить, чтобы женщина была счастливой, там, радовалась? Что маме понравится? Да, что мамам больше нравится? Маму нравятся цветы, букет, конфеты. Да. Все нравится. Еще что? Еще машина. Машина, золото, бриллианты, да? Список такой большой, да, у них? И телефоны. Да. А мужчинам что нравится? Мужчинам только нравится скутер. И мужчинам нравится скутер, Скутер. портфель, карандаши, книги. Книги. Это вы по себе, да, говорите сейчас? Да, это школу. Да. А те, кому школу закончили? Школу? Да, те, которые школу закончили. Им Школу? тоже портфели, карандаши. Да, карандаши и портфели, и книжки, чтобы они учились. Это Honda. Заканчивают школу, еще чтобы учились, да? Еще учили книги на улице читать, потом отдали потом отдали. Потом отдали. Да. Другим, чтобы тоже учились. Да. Значит, у женщин такой список большой, да? Да. Все не купишь на один раз, да? Да. Да. Вот если вот перед вами поставят бриллианты и золото, Да. которое вы выберете для своей мамы? Своей маме выберу четыре. Четыре? Из которого? Бриллианты или золото? Золото. Золото? Золото, шоколад. Не, не, не шоколад, а золото. Золото подарю. Такое драгоценное золото. Да. Значит, золото выберете, да? Для сына. А бриллианты? Бриллианты, бриллианты только папу подарю. А, папе бриллианты, маме золото. Да? Молодец. И папу тоже, да? Вдохновляете? Да. Молодец.